ба он нигоҳ накарда ки ҷаҳони имрӯзаи мо чӣ қадар пешрафтагиай. Асри техникаву технологияе ки имрӯз ба пага искусственный интеллект ҷаҳона управлят мекунад, лекин боз дар кураи замини мо ҷойҳое ёфта мешавад ки аз ҳамада одами ҷасуртаринда памперс лозим мешавад. Дар дидани баъзе чунин ҷойҳо хуни шумо ях мекунад, а дар дидани баъзеош просто метавонед ки девона шин. Ҳамада салом алейкум. Хушомадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман чунар вақта Муҳаммад Шарипов. Имрӯз тамошо мекунем аз ҳамада ҷойҳои даҳшатноки кураи замина. Видеои страшилка хостен? Марҳамат, на танҳо страшилка, а балки страшилкае ки реалне вуҷуд дорад. ва ҳоло бародаро, ҳамаи шумо ҳушорен, ягон кас девона нашидай баъди тамошо кардани ин видео, яъне ки дар аввали видео пака имконият ҳастай. Ма ба шумо совет метавонам ки метавонен дар шуғли дӯстдоштаи худтон пул кор кунен, яъне ки ин маълумот танҳо барои мухлисҳои ҷанговару бозингароай. Агар ки ту гадат карда бутонӣ ки кадом ҷанговару бозингар дар бурду бозии дар пеш истодаш ғолиб мешавад, ту дар тавонои худ метавонӣ пул кор кунӣ. Тавоноиро аз даст додан дар кор нест. Ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагаи ту метавонӣ ба воситаи ҳамин сайт гузашта дар сайт регистратсия кунӣ, ҷанговар бозингари дӯстдоштаи худта интихоб карда дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ва фаромӯш накӣ дар вақти поли регистратсия кардан ту метавонӣ ба промокоди канал бонус ба даст биёрӣ. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария степлер кардагиай. аз ҳамада даҳшатнок, ғайриоддӣ ва ҷолибу қадимтарин ин дини вудуай ки дар кишварҳои ғарбии Африка ба вуҷуд омадагиай. мувофиқи гуфтаҳои таърихшиносо, религияи вуду, яъне ки дини вуду аз ҳама қадимтарин ба ҳисоб меравад ки баробари пайдоиши миллати африкансо ба вуҷуд омадагиай. дар шаҳри Ломаи пойтахти Республикаи Тогои Африкоӣ аз ҳамада ҷои даҳшатноктарин дар кураи замин мавҷудае. ҷое ки намояндаҳои вуду аз тамоми ҷаҳон ба уҷа мераванд. ба ном бозори Агадасева, аз ҳамада ҷои калонтарини ҷодугаро дар кураи замин. ман бовар надорам ки ҳар як одам вақте ки дохили ин бозор мешавад, ором аз уҷа мебарояд. дар полкаҳои ин бозор аз ҳамада чизҳои даҳшатнок гузошта шудагиянд. махсус алафҳои ҷодуӣ, устухонҳо, пораҳо, дасту пойҳо ва калаҳои ҳайвонои ваҳшӣ ва дигар чизҳои даҳшатнок. полгаҳои чӯбини хела калонда, пӯсти ҳайвоно, пову думҳое ки канда шудагиянд зинда ба зинда ва калаҳои хела ҳам даҳшатноки ҳайвоно. намояндаҳои вуду аз тамоми ҷаҳон маҳз дар ҳамин бозор чизҳои лозимашона барои гузаронидани ҷодуи сиёҳшон дарёфт мекунанд. лекин ҷолибиш дар онае ки ба ғайр аз ҷодугаро дар инҷа халқи оддиам мегарданд. ӯ чӣ кор мекунанд? ба мисли халқи гумроҳи мо, ӯ ҳам давои дарди худшона ва ҳалли мушкилишона мекунанд. албатта ки ба тавассути ҷоду. касе мехоҳад ки ба қувват ва пуртоқат шавад, а баъзеш мехоҳад ки ба душмани худаш ҷоду кунад. ва боз ҷолибиш дар онае ки шахсе ки барои кӯмак ба ин бозор омадагиай, ритуал, яъне ки ҳамун ҷодуи ӯ маҳз дар ҳамин бозор рух медиҳад. фурӯшанда ба корд дар қафаси синаш ё ин ки дар пушташ се хат мекаша ва одами мушкилидор, махсус маълуле ки аз ҳар гуна алафҳо сохта шудагиай, ҳеҷ кас намедонад ки ӯ чӣ гуна алафай, дар ҳамун ҷои захм мешакад. баъди чӣ махсус сигорҳое ҳастанд ки агарро сигор биномем, мақсад коғазҳое ки дарушон махсус алафҳо пур карда шудагиай мекаша. мумкин аллакай шумо баъди фаҳмидан ки одам ба чӣ ҳолат меояд баъди кашидани ин гуна алафҳо, аллакай дарк кунем ки ё чӣ гуна алафанд. одам ба ҳолате меояд ки ягон чиза дарк намекунад ва галлюсинатсия, яъне ки дар пеши чашмаш ҳар чиз мебинад ва ӯра ояндашон меноманд. ба гуфти худи ҳамун ҷодугаро, ӯ ба тавассути кашидани ин алаф ояндаи худшона метавонанд бинанд. агар ки шумо очкиҳои виртуали реал инстаграмро мондагӣ бошен, шумо мебинед ки ҳамун бозия ё ки ягон давлати дигар дар дуруни ҳамун хутона ҳис мекунед ки гаштаестен. ана ҳамун дидани шумо дар пеши ин галлюсинатсия нолай. ҳамин қадар реалӣ метавад чизҳое ки ӯ мебинад дар зери таъсири ин алафҳо. ва албатта ки оқибати ин гуна ритуалҳо хеле ҳам метавонанд дар бисёри ҳолат даҳшатнок бошанд. барои он хотире ки термини зомби хеле ҳам сахт алоқамандӣ дорад бо шахсҳое ки сару кор доранд бо ҳамаи дини вуду. яъне ки ин одамо ҳамин қадар контроли худшон аз даст метаҳанд ки аллакай ба монанди зомби мешаванд.
Саверия, ҷазираи мурдаҳо, дарвозаи дузах. Яке аз ҷойҳои даҳшатноке ки хуни одам қоқ мешавад дар кураи замин ба ҳисоб меравад. Ҳамаш оғоз мешавад аз асрҳои 15 солҳое ки